KTU Ma Katiram Kiga na gore Ma Yoki takdir Шабой бехоби, ина боба ёдита Мадахонаи ғам то қабо мебинем шодита Дазод рӯзи дигонат, ларзонди азои баданта Дигата ба ҷонака, кайфи баданта Барой ки уже хиткади чӣ қад дуруға бофта Барои ячи қатик буд истифода таилофта Гелаби борон задай, баргои навдаш мереза Баҳор гузаштира моши довой баданиш мегреза Ты сари личмини юбка, сумка чака шода Дастат чӣ кор кинама бета, чӣ кор кинама ба қасдат бор назар накади ба қалби дили зорам чӣ хел фаромӯш кунам месӯзам ай татоторам мехеда рӯзе шава ки давӯзи ёд шава рашкет ман чӣ хел барот сӯхтам бия да пеши чашмат барот ман мешам бегона даи дунёи фони амӯрӯзам дӯст надорум барои марати ҷони бади рафтана ҷонам маамалиш кардам ҷома тарафи ишқи ҳарома дигар намемонам ба мамамо хиномӯз дорам наход ту боло бошӣ мичкадакатиш дасер фикр ҷои бурдаёшӣ иш дуруғай умадам кан беғарзай ғам дига ҳечи фақат пахни сигарет ё алкогол ё дигар чиз задагиям бо пиён фаромӯшиди чанд минути хурсандия ё дард сафеда дидесам кабуд ноумед набояд шид ҳар хурсанди суд дора поёни шаби сиёҳ бовар мекунам рӯз дора неки ӯ хиёл мекуна то охира аму хеле ҳо фаҳмидим сун дора шаву рӯзиш да пахмелай то фарқ намекини мери ё шиқайсум экош пайно хунот мамондак да пари рум ҳар вақте ки медидам дили сӯхта меши дорам ҳатто забон намегарда бугум бурае ҳаром ду чашмону пурриё тоқа намо нарабе наход дилат насӯза раҳм дори ё ки не охи ӯ бар намегарда дига чира интизори ва наздики кӯдак мекуна ту ҳоли хабар надори мебини чашми хандоша неки пеши дигада ман барои ту кишидам ту ҳам да кор нести мада медони чӣ интизорам да кӯча бумони гардо охиро бор гуфтум баргарда гӯшод мутасадо охиро бор гуфтум баргарда гӯшод мутасадо